суратгирхонаи муаззама Шодавронова имрӯзҳо муштарии кам дорад. пас аз он ки атрофи ин коргоҳ аз сӯи ширкати сохтмонии Тоҷ Меъмор маҳкам шуд, мегӯяд сафи муштариён ҳам коҳиш ёфт. мо аввал фикру майнаи мо ҳамун ба ҳамин масъалаи сохтмон фақат вобастагӣ дорад. хуб ғайри ин сохтмончиҳо дигар ягон фикр нест. Тақдири корхона норошан. муаззама мехоҳад ширкат бар ивази коргоҳ ба онҳо маблағе пешниҳод кунад ки баъди тахриби суратгирхонааш тавонад ҷойи дигар корашро идома диҳад. хуб агар ба фоидаи мо набошад, ба зарари мо ҳам нашавад. муаззама ягона коргаре нест ки дар маркази хизматрасониҳои Суғдиён дар шаҳри Душанбе аз эҳтимоли тахриби коргоҳаш аз сӯи ширкати сохтмонӣ нигарон аст. баъзе аз коргарон баъди иҳота намудани атрофи ин марказ кори худро аз даст доданд. дар ҳудуди ин маркази хизматрасонӣ ба қавли моликонаш беш аз 40 нафар дар бахшҳои гуногун аз қабили дорухона, мағозаи фурӯши шириниҳо, толори сақозанӣ, суратгирхона фаъолият мебаранд. маркази тиҷоратии Омина низ дар паҳлӯи Суғдиён ҷойгир аст ки ҳанӯз баҳсашон бо масъулони ширкати сохтмонӣ идома дорад. ира вайрон кадания инами 5 этажа вайрон кадания хай вайрон хай қати ҳами соҳиб мулкаш ҳамгап шаванд. и хеле соли ба зурию ба ҷанҷол нест. дар ҳоле ки соҳибкорон барои ба як созиш наомадан масъулони ширкатро гунаҳгор меҳисобанд, дар ширкати Тоҷ Меъмор гуфтанд ҳуқуқҳои ҳеҷ кадоми аз онҳоро нақз накардаанд. онҳо аз суҳбати сабтӣ худдорӣ карда ва танҳо таъкид намуданд ки аз ҳисоби марказу манзилҳои биноҳои навсохташон ба соҳибмулкон ҷой пешниҳод карданд, аммо онҳо бо талаби маблағи бештар аз созиш саркашӣ карданд. баҳси ин ду ҷониб то додгоҳи ноҳияи Фирдавсии пойтахт расидааст. ҳарчанд додгоҳ амр додааст ки то ба як мувофиқат нарасидани тарафҳо гузарондани ҳама гуна амалиёти сохтмонӣ манъ карда шавад, вале корҳои сохтмонӣ идома дорад. ҳуқуқшиносон низ мегӯянд, ширкатҳои сохтмонӣ қабл аз оғози корҳояшон бояд аввал манфиати соҳибмулконро ба назар гиранд. солҳои охир бо бештар шудани сохтмони биноҳо дар шаҳру навоҳии кишвар шикоятҳо низ аз кори онҳо зиёд ба назар мерасад. феълан дар Тоҷикистон бештар аз 2000 ширкату ташкилотҳои сохтмонию пудрачӣ фаъолият доранд.